ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми аз ватан ва мардуми сарбаландтоҷӣ. Бар дуруст созен тинҷияни зиндаги ҳама хубай. имрӯз 12 майи соли 2026 як видеои бениҳоят хуб кардам бар шумо дӯстон ки маъқултон мешавад. барои реклама кардан дӯстон, хона аст, мошин, ол маҳсулот техникаҳо, чизе бошад барои савдо кардан, марҳамат дар рақамҳои рӯйнор буда метавонед ки шумо муроҷиат кунед. меҳмоное ки нав омаден, хоҳишманд ҳастам, лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед. биён дӯстон, қиссаро кӯтоҳ мекунем, мақсад олӣ, базаен лайкора тамошо кунед навори имрӯзара. инак мегзарем ба эълони аввал. Сабаб чӣ буд ки гуфтӣ яка хонаву мошин монде? Хулоса ин Range Rover гузоштан сабаб дорад. 2014 бардору дар шаҳри Ваҳдат нархи ира насиб боша маслиҳат қатъи ҳал мекунен. Касоне ки мақсад харидор боша, агар холи бензина, автомат коробка, мотор дои турбо ҳам дора ва спорт режим ҳам ҳаста дӯстон. ду та рақам гузоштагем, на марҳамат занг занед. Пробегш бардору 96 мил. мошин ростӣ тамоман расход надора мега. иваз мешавад бо хонае ки мақсад дар Душанбе бошад. бо гап мезанем дар ин масъала. хулоса бардорҷоное ки хона дорен дар Душанбе ва зиёдатӣ аст, яъне ҳаваси мошин харидан, ина марҳамат автомат аст, коробка Range Rover таҳировка кардагӣ ягон дард надорад. агар бовар накунед, қатъитон усто барем бардорҷоно, дард ки ёфтен бо минус кардан мегирем. алиш мешавад бо хонае ки мақсад дар Душанбе бошад мега. ин Range Rover дӯстон 2014 сол дар Ваҳдат аст. айни ҳол нархшам бо маслиҳат насиб бошад. ҳамин рақамҳое ки охираш 0134 ва дуюмаш WhatsApp дора русия аст, марҳамат занг занед. инам хеле мошина бошам, метавонед ки пешниҳод кунед. эълони дуюмона бинед дӯстон. бениҳоят хонаи арзон, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдаки дар деҳаи Ҳасанобод дӯстон. дорои 3 ҳуҷра ва 3 сотихи дигар замин дорад. айни ҳол ҳолат бошад дар ҳисоби коробка монтаж катур кардагӣ. ана наздик ба мағозау дигар 145 000 сомонӣ айни ҳол нарх, лекин боз муомила дорад дӯстон. ҳатман тамос гиред. рақамҳои 004 40 01 33 дар ин WhatsApp дорад. ҳамаи ҳуҷҷатош ҳастай бардорҷоно. инак мегзарем ба эълони сеюми имрӯзамон. навори зинда бибинед. хонаи фурӯшӣ ба нархи хелиш арзанда дар ноҳияи Восе дар деҳаи Нонҷемас. ана дар деҳаи Нонҷема дӯстон. дорои 3 ҳуҷра ва 8 сотихи дигар замин. бибинед ака. чойлоб ҳам дорад. навора ин сабабе ки бениҳоят дароз буд давондем дӯстон. обаденч хеле ранги тан меравад. ана ин тараф каххона ва оғилхона аст. як буфоратон агар чорвои калони шохдор хурди шохдор мекунед. се дар хона 8 сотихи замин дорад. 300 000 сомонӣ айни ҳол нарх гуфта истодаанд. об ва барқи доимӣ. аз ин баъд насиб бошад дар ватани худмон дӯстон, барқ хомӯш намешавад, обам ҳастай. шукрона мекунем ки рӯз то рӯз ватанмон обод шуда истодааст. рақамҳои 918 94 70 74 дар ин рақам дӯстон дастӣ дорад акамон. боз 904 92 92 77 дар инаш бошад дӯстони азиз, WhatsApp дорад. метавонед ки иҷад ҳамоми замистонарам барқарор кунем. уҷа ҷо ҳаст. хулоса душонага оғилхона ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, анҷомхона, алоқхона. хулоса дутои дигар баня дорад наздик ба масҷиду мактаб дӯстон. деҳаи бениҳоят нағз ва обод аст. мегзарем ба эълони чорумон бардорҷоно. боз хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Тоҷикобод дар ҷамоати қалъаӣ дар деҳаи Капали. ҷамоати қалъаӣ деҳаи Капали дӯстон. нома бинед чӣ хеле зебо. се дар хона 5 сотихи замин дорад. нархша насиб бошад, касе ки харидор бошад мега, агар аз наздик бия суҳбат кунем, нархаш бо маслиҳат, яъне чанд қадар ки меарза ҳисоби китоб мекунем, бардору тахт мекунен, ана баъд хонаро харидор мекунен. рақамҳои 559 00 98 42 акамон WhatsApp дорад. ҳуҷраҳо бардору ана яктиш бошад 5 ба 3 гуфтанем. ҳуҷраи дигар 6 ба 4
боз ҳаст ду ба се. ҳамом дорад, калдори дароз дорад дӯстон. ба кирпичи пухта. мегзарем ба панҷумин эълонмон. боз як хонаи фурӯши арзонак дӯстон ки 4 ҳуҷра дорад. 4 ҳуҷра 4 сотихи дигар замин дорад. бардоро 250,000 сомонӣ нарх. рақамҳои 460 024 ватсап дорад. дар ҷамоати Карим Исмоил дӯстон дар деҳаи Истиқлол меган ҳаҷми заминша гуфта гузаштам дар шумо 4 сотихи замин дорад. барои маълумоти пурра гирифтан бо мақсад пурратар агар бифаҳмам бигем бардорҷоно рақамҳо мондагӣ марҳамат занг бизанед. инак мегзарем ба эълони шашумон. боз хонаи фурӯшӣ бибинед ака бардорҷоно. дар вахш аст. дар вахш чунин ҷое аст бардоро ҷамоат ба номи бисолагӣ. ҷамоати бисолагӣ дӯстон иборат аз 4 ҳуҷра, як калидор, 2 подвал дорад, 2 ҳаммом, 8 сотихи замин, 35 метр забор. заборш бошад ба семен блокай бардоро. об дорад, ҳуҷҷат дорад. дар ноҳияи вахш дар ҷамоати бисолагӣ назди мактаби рақами 24 срочно фурӯхта мешавад бардоро. нархаш бошад 250,000 сомонӣ. 4 ҳуҷра 8 сотихи замин дорад. муомилаи хуб ҳам дорад. рақамҳои 905 86 33 11. акамо даъми ватсап дора ва ҳам дастӣ. ҳамаи ҳуҷҷатҳо ҳаст. обу свет ҳаст дӯстон наздик ба мағозаву дигар. ремонти хона бад нест. аз наздик рафта дидан мондаст халос. эълони ҳафтум мегзарем дӯстон. дар Кулобҷон хонаи фурӯшӣ дар Кулобҷони хидмон бардорҷоно. дар Санпаргай нами Галбоғда бардор азиз 4 ҳуҷра дорад. ремонт ахтом бибинед. аз дигар ноҳияҳои дурдасти ватани хидмонам дӯстон метавонед ки шумо омада зиндагӣ кунед. 4 дар хонае 4 сотих дорад. ремонт ништия кардагӣ фақат медрои зиндагиву халос. хонаи заминӣ сексия нест. 310,000 сомонӣ айни ҳол нарх гуфта истодаанд. боз ҳатман муомила дорад. дар Гулбоғ аст бардоро. 4 сотиха 4 ҳуҷраи дигар. кухни дорад, калдор дорад бардоро азиз. барқ ҳаст айни ҳол. барои зимистон бениҳоят хубай. аловхонаву анҷемхона ва ҳаммом ҳоҷатхонаву дигар. ҳуҷҷатҳо омода. рақамода метавонед ки шумо занг бизанед. мегзарем ба эълони ҳаштумон. боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб дар ҷамоати деҳотии Даҳана дар деҳаи Хонаобод. Даҳанадай деҳаи Хонаобод да бардоро. ина фаромӯш накунед. 4 ҳуҷра дорад. 5 сотихи дигар пилс. ин боз замин дорад. душонага аст. боз ихтом бибинед. 300,000 сомонӣ ана ҳамин хонара. 300,000 сомонӣ бардорҷоно. шутка нест. ремонташ ана миёна люкси бадам нест. ҳамин рақамҳои 751 03 93 93 танҳо рақами дастиш кор мекунад. дар ин бардоро азиз ватсап надора. ина фаромӯш накунед. 300,000 сомонӣ инамхи хонара тада ки метад. 4 ҳуҷра дорад. 5 сотихи замин. ремонти хона бад нест. мегзарем ба эълони наҳамон дӯстон. боз хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон дар Гулистони Уялия бардорҷоно. 3 ҳуҷра дорад. дорои 6 сотихи дигар замин. ҳавличаш ништия кардагӣ. ана чӣ хел бугумтон стияшка кардагӣ бардоро. фаромӯш кардам ростӣ аз гапи зиёд. дар Уялия ноҳияи Хуросонда 6 сотих 350,000 сомонӣ нарх гуфта истоданд. рақамҳои 907 01 86 01 дар ҳамин ватсап ва ҳам дастӣ дорад. ҳолати хонаро дӯстон хитом бибинед. ҳамон ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. ака рафта аз наздик дидан мондасти халос. ремонти хона бад нест. гирду атрофаш маҳкам кардагӣ. мегзарем ба эълони даҳмон. аз аввал тамошо кардем кани ҳамо хонае ки кани мода воима кади 3 комната 2 сотих надидистем биган агар бардорҷоно. ан ҳамин хона аст. дорои 3 ҳуҷра 2 сотихи дигар замин. 235,000 сомонӣ. дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртабоз дар лаби роҳи Калон аст ан ҳамин хона.
дида истодаем бо ҳамаи чизу чорааш анамин хона фурӯхта мешавад. Масъалаи алиши надорад дӯстон. Алиши нест. 235,000 сомон нақд. Агар битанем мега хонара ба ихтиёртон мегзора, яъне 501 51 51 10. Дар ҳамин ҳам WhatsApp дора акамон ва ҳам дастӣ дорад. Марамад муроҷиат кунед. дӯстон, жалка нест ки шумо да аммо лайкҳои бесимон бизанед. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаҳо бошад, замин ёки квартираҳо бошад, ба ҳамин рақамҳои рӯйнор буда марҳамат муроҷиат кунед. Авто ТВ дар хизмати шумо аст. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. Наворро тамошо кардем, лайк будем. Миннатдор. То наворҳои оянда худованд ёр мададгортон бошаду паноҳтон ба худо дӯстон.